мбаппе бешубҳа яке аз чеҳраҳои асосии футболи муосир аст ва албатта оʻзаҳои трансферии ӯ ҳам ба ҳама ҷолиб аст. То ин дам Реал Мадрид ва ПСЖ барои ин футболбоз рақобат доштанд, вале ба назар дигар дастаҳо ҳам барои Килиан талошро шурӯъ мекунанд ки яке аз он дастаҳо Ливерпул аст. Пас савол мешавад ки мбаппе розӣ мешавад ба Ливерпул гузарад? Навори мо ба ин савол посухи худро дорад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Сараввал статуси шартномаи феълии мбапперо менигарем. Ӯ тобистони соли 2022 шартномаи нав дар лаҳзаҳои охирини гузариш ба Реал бо ПСЖ ба имзо расонид. Он шартнома нархи фурӯшашро ба 100 миллион евро ва 1 миллион евро ҳафтае маоши мбапперо таъин кард. Ҳама аз ин дар шок монданд. Бале, шартномаи бузург. Ана акнун ҳамон шартномаи имсол ба охир мерасад ва мбаппе ба тамдиди ҳамкорӣ хоҳиш надорад. Чанд моҳ мондан то анҷоми қарордод ПСЖ ё моҳи январ ӯро арзонтар мефурӯшад ё охири мавсим ройгон гуселаш мекунад. Ҳолати ногувор, ҳамин хел не? қадами баъдии ПСЖ ростӣ ба касе маълум нест ва онҳо кам дар ин бора суҳбат мекунанд. Чизе ки аён аст, мбаппе моҳи январ тарки даста кардан мехоҳад. Барои ҳамин ҳам дастаҳо интизоранд ки кай футболбоз омодаи гузариш ба дигар ҷо мешаваду ӯро рабоянд. Новаста аз нофаҳмоиҳо бо Реал Мадрид соли 2022 дастаи шоҳона ҳамоно ба Килиан Мароқ зоҳир мекунад. Ба ҷои ройгон ба даст овардан, онҳо мехоҳанд ки бо пешниҳоди хуб моҳи январ трансфер амалӣ шавад. қисмати асосӣ ҳам ҳамин аст ки Реал дигар мисли қабл дуру дароз қарори футболбозро интизор намешавад. Яъне чӣ пешниҳоде набошад, Реал то 15 январ мекунаду халос. Агар трансфер дуру дароз кашад, онҳо даст хоҳанд кашид. Ин албатта фишор ба мбаппе нест ки қарори аҷалӣ барорад. Ин барои он аст ки дигар дастаҳо ҳам ба трансфери ӯ талош хоҳанд кард. Ҳама мехоҳад чунин футболбози бомаҳоратро ба даст орад ва дастаҳои Премер-лига мисоли онҳо мешаванд: Челси, Арсенал ва Ливерпул. ҳар як дастаи қавӣ мехоҳад бо ҷалби мбаппе ҳайаташро қавитар созад. Мбаппе худаш ҳам медонад ки дастаҳои зиёд ӯро талабгор ҳастанд ва эҳтимолан пешниҳоди Ливерпул бартарӣ хоҳад дошту ӯ майли бозӣ кардан дар Энфилдро мекунад. Шояд Ливерпул фаворити калони ҷалби мбаппе набошад ва гузаштаи даста бо мбаппе шояд сади роҳ шавад, аммо аз тарафи дигар мерсисайдиҳо солҳост ки чашм ба ҳунари ӯ доранд. Бо анҷоми шартномаи Килиан тобистони оянда, Ливерпул ӯро аз чанги гигантҳои дигар рабудан мехоҳад. Барои ин кор ҳам даста ҳама шароитро дорад: таърихи бой, ҳадафҳои мушаххас, мураббӣ ва сифати бозӣ. Ана саволи асосӣ ин аст ки Ливерпул пули хариданашро дорад? Ин савол каме мушкил аст ва ҳозир мефаҳмед ки чаро. Шумо медонед мбаппе чӣ нуқтаҳоро оиди маошаш дар шартномаи охиринаш қайд кардааст? Болои он, боз мбаппе талабҳои худро дорад ки 35 миллион евро маоши бидуни андоз ва бонус ба ҳаҷми 100 миллион евро баъди хариданаш бояд қабул кунад. ин чизи ногаҳонӣ нест. Акнун мебинед ки Ливерпул чӣ хел ин хароҷотҳоро мебарорад. Маълум ки кисаи даста пури пул нест ва роҳи ҷалби мбаппе аз фурӯши дигар бозингарон вобастагӣ хоҳад дошт. Яке аз он бозингарон бошад Муҳаммад Саллоҳ мебошад. ҳамин тобистони гузашта буд ки Ливерпул пешниҳоди кайҳунӣ аз Арабистони Саудӣ гирифта буд, вале онро рад карданд. Онҳо умед доранд ки боз чунин пешниҳод оиди Салоҳ хоҳад шуд. Сину соли бозингар ва ояндаашро фикр карда, даста ин навбат ӯро мефурӯшад. маблағе ки аз фурӯши Салоҳ ба даст меояд, эҳтимоли зиёд барои харидани мбаппе сарф хоҳад шуд. Инҷо саволи дигар пайдо мешавад ки мбаппе ҷойи Салоҳро гирифта метавонад? ҷавоби ин ба касе маълум нест, вале сифати мбаппе ҳамин аст ки голҳои зиёд мезанад, монанди Салоҳ дар бозиҳо. мбаппе барои рақобат бо Сити барои ҳар як ҷоиза кӯмаки худро ба Ливерпул мерасонад ва муқобили ситораи дигар Эрлинг Холланд истодагарӣ мекунад. Бале, ин дуруст аст. Холланд ва мбаппе ба фикрам Месси ӯ Роналдои навбатӣ мешаванд. Агар рақобати онҳо дар Премер-лига шавад, пас ҷолибият бештар хоҳад шуд. акнун шумо фикру назари худро дар ин бора қайд кунед ки оё гузариш ба Премер-лига ба фоидаи мбаппе мешавад ё не. Ба ҳамин тамом, то наворҳои оянда, хайр дӯстон.